тасаввур кунед ки шумо духтаред вале диле ва ғайрати мардона доред. хусусиятҳое доред ки ҳатто баъзе мардон надоранд. касберо интихоб намудаед ки назари ҷомеа ба он дигаргун аст, махсусан ҷомеаи худи мо, чун мувофиқи фикру ақидаи ҷомеаи мо ва аз рӯи қоидаҳои диниву ахлоқӣ духтар бояд фақат дар фикри оила бошад ва ҳатто муқобили кор кардани духтарон ҳастанд. ҳамаамон медонем зиёданд духтароне ки истеъдодҳои нотакрору дар дил, нақшаву орзуҳои бузург доранд, вале имконияти амалии онҳоро надоранд ё худ дастгириву фаҳмиши ҳамаҷониба нисбати онҳо нест, хоҳ аз тарафи хонавода ва хоҳ аз тарафи ҷомеа. мутаассифона касбҳоро ба ҷинсҳо ҷудо кардаанд, вале ҳастанд духтароне ки ҳавас доранд ба ягон касби мардонагӣ. ҳайкалтарошӣ чӣ? ба фикри шумо як духтари тоҷикӣ нозук метавонад муҷассамасоз бошад? мо шоҳид шудем ки чӣ гуна духтари ҳайкалтарош ҳасту фалсафаи нотакрор дорад ки на ҳар нафаре онҳоро дарк карда метавонад. ман дуконабозӣ намекунам, барои кӯча ва беҳуда намегардам. ҳамаи вақтам барои корам, оиладор нестам. Барои ҳамин ҳамаи вақти ман шабу рӯз ман ба иҷодиёт додам. бисёриҳо мана бинанд асарҳои манро мегӯянд ки шумо фалсафаи нотакрор доред, фалсафаи чуқур доред гуфта. Барои ҳамин ман худам хеле фикр мекунам ки дар зиндагӣ ман нигоҳи ман дар зиндагӣ дигар хел, ба зиндагӣ дигар хел нигоҳ мекунам. қаҳрамони мо Мунира Турсунова ягона духтари ҳайкалтарош дар Тоҷикистон аст. ӯ аз хурдӣ шахси санъатпараст будааст. ӯ коллеҷи санъатӣ ба номи Содирхон Ҳофизро дар соҳаи рассом, ҳайкалтарошро хатм намудааст. ин дуюм касби олии ӯ аст. айни замон Мунира дар қилъаи Хуҷанд фаъолият дошта, кори бузурги монументалиро иҷро намуда, кӯшиш дорад онро то муҳлати таъиншуда ба анҷом расонад. барои иҷрои ин кораш 10 тонна лой сарф шудааст. соли 2022 дар ноҳияи Дарвоз муҷассамаи ҳофизи халқии композитор, роҳбари аввалин ансамбли мусиқии халқии Акашариф Ҷураевро ба баландии 3 метру 20 сантиметр аст, дар муддати 1 моҳ тарошида аст. айни ҳол ман ягон касгати рақобат намекунам. чӣ хел ки мегӯянд инсон бо худ рақобат карданаш дар кор. ман ба худам нигоҳ мекунам ки 10 сол пеш ман чӣ хел будам, айни ҳол ман чӣ хел шуда истодам. ман бо ҳеҷ кас рақобат намекунам. ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки бо худ рақобат кунам, худамро сайқал дода, худамро ба пеш бурда ҳаракат мекунам ки касбу корамро ба пеш барам. ӯ асарҳоро ҳам меофарад ва ҳам эскиз мекунад ва ҳам худ ба анҷом мерасонад. ӯ ҳамаи вуҷуду ҳаёти худро ба касбаш бахшидааст. худи Мунира мегӯяд буданд ҳолатҳое ки ба назари манфии ҷомеа нисбати касби ӯ рӯбарӯ шудааст. бисёр ба ман ҳамин савол мешавад ки шумо ягона зан ҳайкалтарошда, ман ҳоло айни ҳоло шавар накардам, ман духтар ҳайкалтарош ягона дар Тоҷикистон ҳастам. духтари ҳайкалтарош барои он ки ман ҳамин касби худамро интихоб карда, ҳоло айни ҳол ҳам оиладор нагаштам. барои он ки касбамро ман дӯст медорам ва мехоҳам ки дараҷаи баландаш барам. на ҳама кас метавонад ки маро ҳамин хел қабул кунад. барои худи манам ҳамин чиз бисёр мушкилиҳо буд. менталитети мо тайёр не ин чиз ба. духтарҳои мо бисёртар оиларо ой мекунанд, оиларо интихоб мекунанд. на ҳама кас метавонад касбу коро гуфта оила даст кашад. лекин ин одамоне ки қавиирода ҳастанд, одамои смелые, ҳеҷ чӣ наметарсдагӣ ин коро мекунад. хела инсонҳо дар муҳити мо кам. фикри ман дар ҳамин аст. ӯ мегӯяд дар оянда нақшаҳои зиёда дораду мехоҳад асарҳои бузургтареро ба уҳда гирифта ба анҷом расонад ва номи худро дар ҷомеаи санъати тоҷик гузошта бошад. мақсад аз пешниҳоди ин мавзӯъ дар он мебошад ки кӯшиш ба харҷ диҳем, духтарони пуристеъдодро дастгирӣ намоянд ва назари ҷомеаро равшантар намоем. мисли Мунира бисёр дигар духтаронро метавон мисол овард.